Ассалому алейкум дӯстон ва подписчикони азиз, боз як бор дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯем ба шабакаи Молбозор. Дӯстон, навори навбатии мо аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. Дар навори имрӯзаи мо барои шумо пешниҳод карда мешавад 20 сар буқачаҳои зотии гӯшти супер элита дӯстон. 20 сар буқачаҳои зотии гӯшти, машоаллоҳ. Пародои авликун, лимузин бародаро, лимузин бинед, машоаллоҳ, бай. Касоне кофта истода буданд лимузинои тоза авликулои супер элита дӯстон. Навора пурра то охир тамошо мекунем. Як то лайк ва подписатаро барои ана ҳамин сортҳо дариғ намедорем дӯстон. Машоаллоҳ, ҳамаш аз якдигари айзур аст. Ҳамаш супер элита аст дӯстон. ин сину солошон чӣ хел сину солошон? Я 11 маҳа 1 сола ҳар хел. 11 маҳа 1 сола. Ами 10 моҳа то 1 сола, яъне ки аз 10 моҳа то 1 сола дӯстон. Машоаллоҳ, мана инро бинед дӯстон. Бай. Ҳамаш супер элита аст. Ҳамаш супер элита дӯстон. Навора пурра то охир тамошо мекунем. Як то лайк ва подписатаро дариғ намедорем дӯстон. Дӯстон, чӣ хеле ки дар навор дида истодед, хӯрдан саломатиаш бениҳоят нағз мебошад. Ба хӯрдан ва саломатиаш низ кафолат дода мешавад дӯстон. Ба хӯрдан ва саломатиаш кафолат дода мешавад. Машоаллоҳ, лимузинро бинед дӯстон. Хӯрдан саломатиаш нағз. Ин масъалаи ваксинаҳо чӣ хел? ҳамаи ваксинаро ба касалиҳои гузаранда гирифтаги аст. Ҳозираш ба гӯсоло 100% аст. Бениҳоят нағз аст ҳозираш ба дӯстон. Касоне мегиранд, боз агар ваксина гузаронӣ кунанд, зарар намекунанд дӯстон. Ҳамин хел 20 сар буқо, ҳамаш кал ба ғайр аз як тояш шох дорад тамом. Дута ангус, лимузин ва авликун дӯстон. Машоаллоҳ, бениҳоят нағз аст. Мана дӯстон, касоне кофта истодаванд буқачаҳои зотии гӯшти марамат. Фурсатро аз даст надиҳед. Рақамҳои зери экран буда занг занед, аз наздик омада дида, санҷида ва баъд харидорӣ намоед дӯстон. ин нарху навош чӣ хел нарху навош арзон карда гузоред. Нарху навош арзон карда ҳангоми як лӯ харидорӣ намуданд 23 сарро 20 сарро. касоне 20 сарро як лӯ дар як ҷойги харидорӣ мекунанд, нархнома арзон карда гузоред. Арзон карда 20 сарро дар як ҷойги касоне харидорӣ мекунанд. Не, арзон кунед, баланд аст. Арзон карда гузоред. камаш ҳам ҳаст. Барои ман ҳангоми як лӯх будан гуфта истодам, ки ҳангоми як лӯх касоне харидорӣ мекунанд, арзон карда гузоред. Машоаллоҳ, ин лимузинро бинед, лимузини шохдор мене. Машоаллоҳ, ҳамаш зӯр аст дӯстон. Думба пайдо кардига аст дӯстон. Гузар кунед, арзон карда гузоред. Машоаллоҳ. Не, боз арзон кунед, борз арзон кунед бародар. биёед 23 ҳазорӣ мемонем, 20 сарро касоне харидорӣ мекунанд. 23 ҳазор мемонем, муомила дастафка карда метид камтар. ин ҳангоми як лӯх харидорӣ намуданд, ҳозир харидори як лӯхарак бениҳоят кам аст. Бисёриҳо 1 сар 2 сар мегиранд. ҳангоми 1 сар 2 сар савдо кардан нархнома дигар мешавад. ҳамин хел аст, ҳамин хел. Худаш ҳамин хел аст. 23 ҳазори дӯстон, фурсатро аз даст надиҳед. 23 ҳазор сомонӣ ҳангоми як лӯх харидорӣ намуданд. Дар алоҳидаги нархнома дигар мешавад дӯстон. рақамҳои зери экран буда занг занед, аз наздик омада дида, санҷида ва баъд харидорӣ намоед. ҳангоми як лӯх харидорӣ намуданд 23 ҳазорӣ боз камтари дигар муомила ва дастафка дорад дӯстон. ин аксияи қурбонӣ гуфта соҳибаш ба ман ишора карда истодам. Аксияи қурбонӣ дӯстон. 23 ҳазорӣ боз камтари дигар муомила дорад дӯстон. фурсатро аз даст надиҳед. ин як лӯх ба нарх. Фурсатро аз даст надиҳед. рақамҳои зери экран буда занг занед, аз наздик омада дида, санҷида ва баъд харидорӣ намоед дӯстон. ин фурсатро аз даст надиҳед дӯстон. ин буд навори навбатии мо аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. боқӣ танисият ва хона обод бошед.